Азия Плюс. салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентии Азия Плюс низ бубинед. боришоти шадиди охири ҳафтаи сипаришуда дар Панҷакент боиси омадани сел ва баста шудани яке аз роҳҳои маҳаллӣ гардид, хабар медиҳад Кумитаи ҳолатҳои фавқулода. дар айни ҳол роҳ тоза ва барои ҳаракат таъин шудааст. дар пайи селоба дар ҷамоати Лоиқ Шералӣ 48 гектар замини киш хароб шуд. инчунин дар маҳаллаи Заврон 15 манзили истиқоматӣ ва маҳаллаи Навбунёд 7 хона зери обулой мондааст. дар миёни сокинон талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. ҳукумати кишвар тасмим гирифтааст болорабии қимати нерӯи барқ, об ва гармиро то охири соли ҷорӣ ба таъхир гузорад. қаблан тарифҳои нерӯи барқ дар Тоҷикистон аз соли 2016 ҳар сол боло мерафтанд. дар соли 2020 ҷумҳурӣ тасмим гирифт ки аз афзоиши навбатии он ба далели вазъи душвори иҷтимоиву иқтисодии кишвар бо оқибатҳои пандемияи коронавирус худорӣ варзад. арзиши нерӯи барқ барои аҳолӣ дар 10 соли охир 2.5 баробар ё худ аз 9 дирам барои 1 киловатт-соат дар соли 2010 то ба 22 сомонию 66 дирам дар соли 2019 афзудааст. шуруъ аз 1 май ҳаракати мошинҳои боркаш тариқи роҳи Душанбе-Хуҷанд аз соати 10 субҳ то 20 шом манъ карда мешаванд. ин маҳдудият ба воситаҳои нақлиёти гаронвазн ва вазнашон аз 6 тонна боло дахл дорад. талаботи зикршуда ба воситаҳои нақлиёти интиқолдиҳандаи чорҳо ки вазни умумияш назиёда аз 10 тонна аст татбиқ намегардад. дар ин бора ширкати Айрис хабар дода гуфтааст, иқдоми мазкур барои пешгирии вайроншавӣ бар маҳалли роҳи автомобилгард рӯи даст гирифта шудааст. тоҷикистон мақоми худро дар радабандии байналмилалии амнияти озуқаворӣ беҳтар кард. дар ин радабандӣ тоҷикистон бо касби 51 балл миёни 113 кишвари ҷаҳон ба зинаи 83 баромад. 2 соли қабл тоҷикистон дар мақоми 85-уми ин радабандӣ қарор дошт. гуфта мешавад ки дар соли 2020 тоҷикистон бар ҳар сари аҳолӣ ҳамагӣ 5 килограмм гӯшт истеҳсол мекард ки он дар як соли охир ба 19 килограмм расонида шудааст. инчунин дар ин давра ҳаҷми истеҳсоли шир бар ҳар сари аҳолӣ аз 51 то 114 литр афзоиш ёфтааст. Саидҷаъфар Усмонзода раиси ҳизби демократӣ аз шаҳрдори Душанбе Рустами Эмомалӣ хостааст баъзе аз биноҳои таърихии пойтахтро ба хотири эҳтироми таърихи як давраи зиндагии мардуми Тоҷикистон дар ҳайати ҳукумати шӯравӣ тахриб накунад. аз ҷумлаи чунин биноҳо ин театри опера ва балет, театри лоҳутӣ, ҷойхонаи роҳат ва бинои кунунии донишгоҳи миллӣ, инчунин меҳмонхонаҳои Душанбе ва Вахш гуфта мешаванд. дархости Усмонзода дар саҳифаи шахсияш дар Фейсбук нашр шудааст. дар ҳамин ҳол вакил пешниҳод дорад ки симои берунии бинои кохи борбадро ки он бо шакли юрти муғулӣ сохта шудааст ба меъмории форси тоҷикӣ мутобиқ созанд. хуб, ин буд нашри ҷамъбастии барномаи хабарӣ дар радиои Азия Плюс. шумо метавонед ҳамарӯза соати 18 шом пахши барномаи моро аз тариқи саҳифаи Фейсбук ва Инстаграм низ бубинед.